дур будани як падар аз фарзанд, аз дӯстрӯяк, аз азизи ҷигарбандаш. ҳисаб фикр кунед, ҳар яке шумо падар ҳастед, ҳар яке шумо модар ҳастед. як бор бишинед, кора канор бигзорен, як рӯз зиндагиро канор бигзорен, сахтию мушкилот, ғазаб ҳамаро канор бигзорен. бишинен дар бораи кӣ будем, кӣ шудем, куҷо омадем фикр кунен. ҷавоби тамоми ое ки болои сари мои бадбахтӣ овардан мегирем кӣ ҳастанд. мо мутаассифона вақт пайдо намекунем дар бораи худмон фикр кунем ки оё кӣ зиндагия барои мо дод. нахо ман фарзанди маро нашноса, нахо азизи дили ман, ҷигарбанди ман аз ман шудааст. аз Русия баъди 2 сол 3 сол бармегардам, бачам биё ба оғӯшат бигирам, аз ман мегиреза. бача дард мекунен ҳамватанон, чӣ эҳсос мекунен? ҳое ки дар мошинҳои ланкрузер мегарданд, дар бмв дар лексусҳо мегарданд, оро бигзорен канор. о ғами моро намехӯранд, о фикри моро намекунанд. бачаи вазир меравад дар Дубай, дар баландтарин гостиница 200-300 этажа аз боло нигоҳ мекунад, фикр мекунад дунё дар зери дастшай, ғами мавтура мехӯрад. бачаи президент, бачаи Раҳмонов дар як сафараш ними дунёро мегарда. аз Дубай, Иморот, Қатар, Саудӣ, Олмон, Инглиз, Амрико, Канада, Русия, билохира баъд аз 1 моҳ 2 моҳ 3 моҳ бармегардад Тоҷикистон. ғами мавтура мехӯрад. дар ҳар кишвар як навоварӣ мебинад. дар Дубай мерад, дар баландтарин ошёна зиндагӣ мекунад. дар Саудӣ мерад, дар оби замзам овозӣ мекунад. дар Америка меравад, дар беҳтарин зеботарин штат мегардад. дар Англия меравад, дар қасри малика хоб мекунад. Олмон мебиёд, дар беҳтарин мутари олмонӣ, мошини олмонӣ мегардад. баъд аз ин қадар озодӣ роҳаташ мебиё фикри ман тӯи ҷавони тоҷики бечораи муҳоҷир дар вагони сард, хоб, касалӣ, беморӣ, мазлумӣ, бепулӣ, ғами мавтура мехӯрад падарию ё ки худию. ё ки агар ӯ раиси ҷумҳур шавад, роҳбари кишвар шавад, баъд аз ин қадар кайфу ишрату ин қадар зебогии дунё мебиё дар утоқи кориш мешинад, фикри 5000 километр дури ҷавони тоҷика мекунад. рӯзе мешинад дар курсии президентӣ, оё сарша мегузорад? оё ихе мешинад фикр мекунад? оё мегира қалама менависа ки 2 миллион муҳоҷири дар бадар дорем? даъват мекунад роҳбар, сафира ки иҷа биё, бас аст дар бадари мардум, бас аст беватании мардум, нависта кун. вазири саноат солона 10,000-20,000 шаҳрванда бояд ҷои кор батӣ, нависта кун. вазири алоқа зиёд ку дафтарои корита. раиси меҳнат шуғули аҳолӣ ҷои корота пешниҳод кун. роҳбари ширкат зоир ҳасан иҷа биё, биши дар иҷа, марҳамат ҷои кори пешниҳод кун. наметонед? 3 сол барои шумо муҳлат аст, бирин. оё ин фикра мекунанд раиси ҷумҳур баъд аз он ки биёянд? агар намекунанд фикри мора, мутмаин бошен ки намекунанд. бо асноду далел мегем. агар ки ё мекарданд, падарои ё дирӯз Россия омаданд, дирӯз 1-2 ҳафта пеш, оли хоки пошон ё ки ҳамун мотори ҳавопаймошон хунук шудагӣ нест, гарм аст ҳозир, тафсон аст, ҳамун тоб мехӯрад ҳозир, нав аз Россия омадагиянд. оё ғами моро хӯрдан омадан Русия? чӣ кор карданд ку баъд аз 2 ҳафта 3 ҳафта мегзарад? пешниҳод кунед чӣ сабукӣ омад барои мо ва шумо? баъд аз ин барои мо ва шумо сабукӣ меёранд? дасти кадом модари бечораро гирифтанд, дар ҳавопаймо савор карданд, гуфтанд модари пири тоҷикистонӣ зебанда нест муҳоҷират, биё дар ҳавопаймои ман бишин, ройгон ҳамроҳи ман ватан мерем. ин кора карданд. рафтанд ҳамун марказҳои пулис, ҳамун кампҳои муҳоҷирате ки дар Русия аст, дидори муҳоҷироро карданд, шартнома карданд ки ҳукумати Русия, мо ки шарики стратегӣ даъво мекунем, мо даъво аз шумо мекунем, шумо ку
قوه‌های نظامیتون ما شرطنامه داریم، همراه کار میکنیم، فعالیت میکنیم، سیاست دو طرفه داریم. بیاین همین مهاجرای ما را ببخشیم. من آمدم یک هواپیمای پر نفر را بگیرم ببرم، 200 نفر 300 نفر جا دارم من در هواپیما. من آمادم از حساب خودم یک هواپیمای دیگر را بگیرم، تمام مهاجرای بسته بدن زندان بدن را رها بکنم، برم تاجیکستان. بیا رهاشون بکنین، این کار کردم برای شما. بارها و بارها میگیم قضیه هویدا را بلند کردن، سفیر فرمان دادن که برات باین همون قضیه را روشن که چی گپ است. کردن؟ نه، برای ما و شما نیستن هموطنان. این یک درد بود که من از قلب برای شما گفتم.